яке аз мавзӯъҳои доғи рӯзневу доғи даҳсолаҳои охир ва даҳсолаҳои оянда мавзӯи забони тоҷикӣ, забони модарӣ. Забон донӣ ҷаҳон донӣ, бале, бале. Лек забони дигаронро бар ивази забони модарии худ донистан раво нест. Дар мадди аввал забони модарӣ, забони тоҷикиро дар як миқёс, дар як дараҷаи хуб бояд донем ва баъд аз он ба омӯзиши забони хитоиву русиву англисиву фаронсавиву итолиёвиву дилхо забонҳо гузарем. Чигунае ки Хусрави Саъдулло дар ин мавзӯъ мегӯяд: он ки бошад устувору бовиқор дар нигаҳдории лафзи модарӣ, саддарии маънӣ шавад вопеширӯ, лафзи дигар ҳам бидонад беҳтаре. Ҳамин ҳар ки бо забони худ сухандон гардад, донистани сад забонро сон гардад, ҳамин як маъно дорад.